Должен отметить, что ты руководил, чикаги, натарсиди, яъне тоже шоу буд, просто нереально. Маълум ки все равно мепроходит, ты як хети. Но чӣ гуфтани буд? Масалан, ба фикрам, дар ин ҷаҳони реп, ба фикрам, якум бор шудага, ки 6-1 батл шудага. Ба фикри ман, набудагиам хеле хуб. Это тоже иам натарсидан дар кор, натарсидан. Ман мумкин намекардам, тиле ки якум то нисти, оли беол бегазам. Илтимос, илтимос. Ана барои туда мегӯем, ки молодец, зуд буромадӣ, хай, қудрат кардӣ, буромадӣ против бачаҳои хезе. Ҳама тарафа медонем, ки ё сахтани, ё 100% молодцы. Хай, это шоу. Ба фикрам, бояд кунем, ҳама каса мара гӯш кина як бор, бачаҳо, илтимос, илтимос. Сар аввал ҳама одамем, баъд ҳама инсонем, тоҷикем, тоҷикистонием. Илтимос, ҳами реп батл хеле дар рамкои ҳами реп бестад. И ҳами мусобиқаи гапай, душманӣ нашава, илтимос, илтимос. Бо ҳами тараф худмона пас қариб боз ина ҷанг мешид. И шоу ира бояд слишком, слишком хеле наздик ба дил нагирӣ, ки хеле душманӣ неста. И шоу касе хушбутар кард, зудтар кард, ҳавай бирид. Дар инҷа маълум буд, 6-1. Барои ма хезе дадодистам. Салом алейкум. Ман пеш албатта бебатл, оли батл нашида буд, 5 балл дошт, барои ки шаш кас батл кардиста. Барои чи? Барои ки рӯз агар мисол шахе кади як як шахе батлера и сагера, на самом деле батлера ё батлери сахтан, ё як против ю шаш.